салому алайкум бародаро ва ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодам. Бародарои азиз, имрӯз бениҳоят барои шумо кор аз сайти дастройка ва хоҳиш мекунам видеоро бо диққат тамошо кунед, зеро ки маълумотҳо ҳамаш дар давоми видео ва рақамҳои телефон чӣ хел ҳаст, чӣ хел нест, чӣ хел шумо метавонед ки занг бизанед. Хоҳиш мекунам видеоро то охира тамошо кунед ва ҳамаша мефаҳмед. миллиардҳо ситора ва галактика дар коинот ба ихтиёри худ ҳаракат намекунанд. барои одамизод тасаввур кардани ҳаракати сайёраву ситораҳо бисёр душвор аст, чунки ситора ва сайёраҳое ки вазни онҳо аз миллиард ва триллионҳо тонн зиёд аст, ба суръати ҳаракат мекунанд ки ба фаҳмишу як лаҳза сабр кун. ту медонӣ ки ман муддати зиёд ҷида ин барномаро ҷида доштам. аз соби на ҳамин канал ягона канале омада махкул аст ки беҳтарин барномаҳо мекунад ва бо адаби, яъне ки бо суханҳое мегӯяд ки ҳаловат мебарӣ. так что камтар сабр кун, озӣ продолжить мекунем, яъне давом метиҳем запис кардана. хоҳиш мекунам камтар сабр кун, камтаре гашт мондааст. дар баробари оне ки замин дар атрофи меҳвари худ бо суръати 1670 километр давр мезанад, боз дар атрофи офтоб гардиш дорад. суръати ҳаракати гардиши замин дар гирди офтоб 108 000 километрро дар як соат ташкил медиҳад. бародари азиз, мо шумо дар як канал пешниҳод мекунем. озӣ бовар дорам бениҳоят канале аст ки дар YouTube тамоми нафаре ки тамошо мекунад ин канала, бовар дорам бисёриётон ин канала мешинохтен, яъне ки ба номи канали Салом Дӯстон буд ки бениҳоят барномаҳои хуб ва ҷолиб завқманд тайёр мекард ки ҳаматонда маъқул мешид. дар YouTube поиск метен Салом TJ ва канал мебара бениҳоят барномаҳои хуб. уже аллакай барномаҳои нав ворид кардаги, кадоме ки намедонист дар бораи ҳамин канал ва ина шумо метавонед ки бидроен подписатсия кунед дар канал. обязательно ай номи канали мо салом бигем бародара ва бовар дорам ки шумо як маротиба мо аз шумо хоҳиш кардем, иншоаллоҳ ки сухани моро дар замин намемонед. бародари азиз, кор дар Подмосква қарор дора Одинцовада, яъне ки кор рӯзи 11 сар мешава уже аллакай стройкаш ва шумо метавонед ки яъне ҳаминҷа кор кунед. инҷа 4 одам дар кораи ҳамагӣ ва чӣ корае хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунед. ба ман ҳозир ҳамаша мегум ва рақамҳо чӣ хел шумо метавонед ки занг бизанед. хоҳиш мекунем видеоро нагзаронед, зеро ки гузарондани шумо ин зарари хити шумо мешавад ва шумо мада занг мизанед, ман мегум ки ягон кортро будка наметавонам. хоҳиш мекунам гӯш кунед бо диққат. кор рӯзи 11 сар мешава бародарои азиз. як бигем як падеза, як дома 5 этажа овзадагиай. овзадагиай ҳамура бояд ремонт кардан дар кораи карочи, шпаклёвка кардан дар кораи, кафел дадан дар кораи, откос карочи гирифтан дар кораи. так что иним хеле корое бародари азиз. ойликиш дар як моҳ 2 маротиба ойлик метия. ойлик 65 000 рублай. яъне ки ҳамин кадоме ки ҳамин корое ки ман гуфтам, масалан шпаклёвка, кафел ва откос ҳамин чизоро гирифта метавона ҳамун нафаро фақат шумо метавонед ки яъне ки муроҷиат кунед ба ҳамин соҳиби кор бародари азиз. ҷои хоб обязательно ки дорад, ҷои хоба худаш метия. зарплаташ хеле гуфтем дар як моҳ 2 маротиба. соати кори аз соати 8 то соати 7 то соати 8 иш зависи дар ихтилом мекунад. ҳамин главни мушкили ҳамие ки шумо бирен қабултон кунанд ва яъне ки қадшон суҳбат кунем. ва ҳозир ман хоҳиш мекунам бародари бо диққат гӯш кунед. рақамҳои соҳибкорро мемонам. рақамҳои соҳибкор дар ин тарафи экран мешавад. масалан мемонам фақат ягона телеграмашда бинависем бародари азиз. хоҳиш мекунам гуфт ки телеграмда бинависем, барое ки бародар худаш кор мекунад, ҳамун ҷай просто одам дар кор шавад ки кор кунад. ҳамин номеро да масалан ҳамин номерое ки мебинед ин тарафи экран бигем, ҳамин рақамҳо дар телеграмаш менависед, шуморо ҷавоб метавад ба 4 одам. обязательно агар телеграм дошта бошед, хуб номеро бишин жадан даден, киштагӣ гуфт, нагӯед ки номеро киштагӣ бародаред, барое ки ман подробно фаҳмодам ҳамаша нуқта ба нуқта. ва ин корое ки дар ин пара шумо дидетем бародари азиз, яъне ки ин охири рақамҳои мебинед ҷа, ин рақамҳои хидмат ва ягон татон агар ягон кор дошта бошед ё ки ягон медонед ягон ҷода кор, хоҳиш мекунем мо дарабон кунем, мо обязательно бо пешниҳоди дигарон мекунем. так что фаромӯш намекунем тонҳо яъне дар телеграм каналш менависем ё ки ба телеграм канал занг мезанем ва мо бошем барномаи хубона, яъне ки далши барномаи канали Салом TJ-ро тамошо мекунем ва шумо ҳам обязательно баъди бидроед тамошо кунед, ҳаловат барем. бениҳоят чизое дора ки дастойне. зинда ва сарбаланд бошед то видеои ояндара.